ва ҳама салом. Новобаста аз оне ки дар куҷое ки шумо қарор доред, қадри меҳнат ва қадри худро бояд донист. Ҷасурияти нишон додани мардигарии худ маҳз дар ҳамин ҳолатҳо дар кор аст ва маҳз бояд чунин шахсиятӣ ва ҷасурияти худро ҳамавақт пешгирӣ кард. Диққат! асосан дар Федератсияи Русия. Имрӯз мо суҳбат мекунем дар бораи ҷасурият ва мардигарии бародарони тоҷик дар Русия. Рафтем. ба ҳама маълум аст ки бисёри мо мардуми тоҷик ва умуман дигар мардумоне ки дар ватанашон шароити хуби зиндагӣ нест, сафари муҳоҷиратӣ ба Русия ва дигар мамлакатҳо мекунанд. Имрӯз мо мегирем Федератсияи Русияро ки бисёри мардуми тоҷики мо ба ҳолатҳои вазнинии зиндагӣ дар ин ҷо дучор мешаванд. Дар ин мамлакат маънои ҳурмату эҳтиром ва донистани қадри инсонӣ тамоман аз байн рафтааст. Фикр мекунам ки пурра гуфтан дар кор нест, инро ҳама хело хуб медонанд. Бинобар ин вақте ки бародарони тоҷики мо дар ин мамлакат дар ягон ҷо ба кор медароянд, бо анҷом шудани кор ба онҳо ё пули онҳоро намедиҳанд ё ки онҳоро лату кӯб карда ба кормандони милиса месупуранд. Ин аст беинсофиятӣ, бевиҷдонӣ бисёри кордиҳандагони рус. Лекин ҳастанд бародарони тоҷике ки ҳақиқатан ин ҳолатро бетараф намемонанд ва бо дучор шудани чунин ҳолат бе ягон тарс омада он кори кардаи худро вайрон мекунанд ки ин дуруст аст ва ба чунин ҷавонмардони тоҷик фақат ахсан гуфтан дар кор, чунки ин бародарон қадри меҳнати худ, қадри мардуми худ ва кӣ будани худро ба чунин шахсони ноинсоф нишон медиҳанд. Офарин. Ҳар як шаҳрванде ки ба Федератсияи Русия барои меҳнат сафар мекунад, аз аввал хело душвор аст. Агар дар ҳақиқатан фикр кунед, ҳар як муҳоҷир ба Русия барои кор омадан чиптаи ҳавопаймоӣ мехарад ки нархаш то 18-20 ҳазор рублиро дар бар мегирад. Ин нархи чипта ҳам вобаста аст аз фаслу соли он. Вақте ки ба ин ҷо мебиёяд, ҳатман регистратсия карданаш дар кор аст ки нархаш то 3-4 ҳазор рублиро ташкил медиҳад. Баъд аз ин дар муддати як моҳ бояд ҳатман патент кунад ки агар мехоҳад дар ин мамлакат бимонад. Нархи патент бошад ҳар сол ба нархи парвоз ба Кайҳон расида истодааст. Нархи патент бошад қариби 30 ҳазор рублиро ташкил медиҳад ва ҳар моҳ боз 5 ҳазор рублии агар дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунад ва агар дар Московская област 4750 рублиро месупорад. Дар баробари ҳамаи ин мушкилотҳо боз пули ҳиҷоранишинӣ, хурду хӯрок ва дигар душвориҳое ҳастанд ки барои ҳар як муҳоҷир дар ин ҷо хело мушкил аст. Кӯтоҳи гап ва росташа гӯем, қариби 30 ё ин ки 40% даромади буҷети Русия аз ҳисоби муҳоҷирон аст. Як чизи дигарро қайд карда мегузарам, вақте ки ба Федератсияи Русия сафар карданӣ шудед, албатта омода бошед ки шумо мисли гурги борундида ҳастед, чунки ин мамлакат ба нолаву гирияи шумо бовар намекунад. Албатта офарин гуфтан дар кор ба ин бародарон ва дастгирӣ кардани чунин бародарони тоҷик дар кор аст, чунки онҳо аз мастии зиндагӣ ва пурсерӣ ба ин ҷо наомадаанд. Сафар ба ин ҷо аз ноилоҷии зиндагӣ ва набудани шароити зиндагӣ дар мамлакат аст. Ростӣ агар тамоми мардуми тоҷикро дар Русия ҷамъ карда ва ба онҳо савол гузорӣ ки Русия ба шумо маъқул аст, ман боварӣ дорам ки 99% онҳо ҷавоби немедиҳанд. Ҳозирҳо мо мардуми тоҷик дар чашми бисёри мардуми рус чунин шудаем ки гӯё ҳеҷ кас надорем, бесоҳиб ҳастем ва умуман бисёри аз онҳо моро инсон ҳам ҳисоб намекунанд, чунки агар моро раёсатҳое ки аз номи Тоҷикистон дар Русия кор мекунанд дастгирӣ мекарданд, шояд ки ба чунин ҳолатҳо намерасидем. Аз ин хотир бисёри бародарони тоҷик ба ҳолатҳое дучор мешаванд ки ростӣ ғазабу қаҳри онҳоро хело хуб фаҳмида мешавад. Умуман бисёр мавзӯъҳои калон ҳастанд ки дар бораи ҳар яки онҳо алоҳида видео кардан дар кор аст. Дарди муҳоҷирати Русияро худи муҳоҷирони он медонанд. Халос, дар оянда дар шабакаи дунёи илму ҳунар бисёр мавзӯъҳои гуногун бо ду забон русӣ ва тоҷикӣ пешкаши шумо мешаванд. Бинобар ин обуна шавед ва моро дастгирӣ кунед. Бародарон, мо мардуми тоҷик ҳамдигар дӯст ҳастем. Ҳазор бор шукр аз он ки дар мардуми мо пуртоқатӣ, пурвиҷдонӣ, ҳурмату эҳтиром нисбати калонсолон, нисбати волидайн, хешу таборон, тарзи инсондӯстӣ, инсонпарварӣ, дастгирии якдигар дар рӯзҳои сахтии зиндагӣ ва умуман тамоми рафтори инсониятӣ вуҷуд дорад ки имрӯзҳо новобаста ба чунин рӯзҳои сахтии зиндагӣ мо бо ҳам ҳастем. Ҳазор бор шукр. Ҳама вақт дастгирандаи якдигар бошед. ман бошад бо шумо хайр хуш намекунам, фақат мегӯям то дидор.